як хонум духтар ба ман занг зад, бисёр оби дида дошт, гирья мекард. ҳайрон шудам, гуфтам чӣ шуд? гирья накун. мегӯяд худамро мекушам. О ту ором шав, худатро ба даст гир. чӣ шуд? фаҳмон. бо як бача 3 моҳ дар имо гап задам, маро партофт. ҳайрон шудам, ваҳ чӣ мусибатест. ин сабаб шуд ки ман видео кунам. падар модарони муҳтарам, ин гарчанде ки барои баъзан нафаро хандавар аст ё чизи дигар, лекин хай бештар содда ҳастанд. чандин муроҷиатҳое ки ҳаст, бештараш аз ҳамин сабаб аст. ман мутахассис нестам, ман мулло нестам, ман каси дигар нестам ки ба онҳо як маслиҳате бидиҳам, аммо эътиқод ки доранд, боварӣ ки доранд, эҳтиром мекунанд, занг мезананд. ман ҳайрон ҳастам аз онҳо чӣ гӯям. чун бештар ҳаминҳо ҳастанд ки як суҳбат мекунанд, мегарданд духтарони мо, баъд бачо ки булҳавас ҳастанд, партофта мераванд, мемонанд. доим ба монанди буд мегӯ хурморо мехӯранд, баъд донакашро мепартоянд. ҳастанд падару модароне ки бохабар ҳастанд, аммо аз ин чиз пешгирӣ намекунанд. биё тасаввур кун, назди духтур рафтӣ, духтур гуфт ки ту фалон бемор ҳастӣ. бештар мардумро мо ба ҳамин таскин медиҳем. назди духтур рафтӣ, гуфт ки ту фалон бемор ҳастӣ, фалон касал ҳастӣ, ман намедонам касали дил ҳастӣ, саратон ҳастӣ, спид ҳастӣ ё чизи касалиҳое ки умуман шифо надорад, ҳамун бемор ҳастӣ. ту як моҳ, ту як сол ё ним сол вақт дорӣ, муҳлат дорӣ, зинда мемонӣ. чӣ кор мекунӣ дар ин ҳолат? куллан дигар мешуданд. гуфтем чӣ кор мекардӣ дар ин ҳолат? оё дар назарат метофт? мегӯяд на, дар ин ҳолат дар назармон на дигар бача метовад, на дигар зану фарзанду дигар чизҳо. баъд маълум аст чӣ кор мекунӣ. ҳамин гуна тасаввур кунед,